нахо ки дар сексия зиндагӣ кунӣ, декад ҳамин қадар сиёҳ шава. Иде ки мара шавҳарам ҷои кораш бурдагӣ буд, дар ҳавли кор мекардам. Шавҳари ман устои ремонти хона. Баъде ки корша тамом кард, гуфт ки дега мепартам. Ман гуфтам на парто биёр, ман як ёрдамчие дорам ки дега мисли пештара тоб тоза сафед мекунад. Ёрдамчии ман антижир аз компанияи Faberlic. Дар пеши чашми шумо дидестем ки чӣ хел бе ягон шакидан, бе ягон зур задан тоб тоза кард. Баъде ки даҳнақша шуштум тоза кардам, баъд да ёдам зад ки ман бояд видео мекардам. Тарзи истифода бурданашам шумодам мефаҳмонам. ҳатман бояд ки шумо бо перчатки ина истифода баред. Барои чизе ки истифода мебарен, дег, духовка ёки плита, шумо гарм намекунед. На дегтона гарм мекунед, на духовкатона, на плитатона. Чӣ хеле ки дар видео дидем, ман ҳама хел шабидам дар ҷойҳои сиёҳаш. Ҳама чирк чакан равғания хадаш аллакай резон тоза кард. Баъдан шумо ба губка мешакед. Ба губка ки шакидем, хадаш тоб тоза мешавад. Бинед ки деги ман дар аввал чӣ хел буд ва ҳозир чӣ хел. Бо чунин маҳсулотҳои восифати компанияи Faberlic мо метавонем ҳам хонаамонро тозаву озода нигоҳ дорем ва ҳам бизнесмонро калон кунем. Барои кор кардан ва ё заказ кардани маҳсулотҳои Faberlic ёки маҳсулотҳои Avon шумо метавонед дар ватсапи ман муроҷиат кунед. Вақте ки шумо дар Faberlic регистратсия мешавед, ҳатман маҳсулотҳои Avon шумо аз приложенияи Faberlic харидорӣ карда метавонед.